раиси ноҳияи Паркенти Ӯзбекистон Неъматулло Абдуллоев дар як ҷаласаи 45 дақиқаии худ раҳбарони корхона ва маҳаллаҳои ноҳияро барои сафарбар кардани теъдоди ками одамон ба пахтачинӣ ва ҳисоботи дурӯғ 126 бор даштномиқа беҳ додааст. Навори аудиоии ин ҷаласа ки 1 ноябр баргузор гаштааст дастраси бахши ӯзбекии радио озодӣ шуд. Муаллифи навор мегӯяд, Абдуллоев дар ҷаласа гуфтааст ки зидди раис, додситон ва сардори полиси ноҳияи Бекободи Ӯзбекистон барои ҳисоботи дурӯғ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст ва ин ӯро хеле нигарон кардааст. Коллеҷҳои ҳисобот медиҳанд ки 1,5 тонна пахта супориданд, вале дар асл танҳо 700 кило ҷамъоварӣ карданд. Дирӯз ту фоҳиша гуфтӣ ки 3 тонна пахта супоридед, дар ҳоле ки 700 кило чида будед, хитоб мекунад раиси ноҳия ба мудири коллеҷ. Агар 5 тонна пахта насупоред, олатҳоятонро меканам, таҳдид мекунад Абдуллоев дар ҷаласа ба раҳбарони 4 маҳалла. Баъдан раиси Паркент ба додситон ва сардори полиси ноҳия дастур медиҳад то мошинҳои раҳбарони корхонаҳоеро ҳабс кунанд ки ба пахтазор теъдоди кофии пахтачин сафарбар накарданд ва ба додани ҳисоботи дурӯғ машғуланд. Худи Абдуллоев 126 бор даштном додани иштирокдорони ҷаласаашро дар 45 дақиқа рад кард. Дар ҳақиқат ман онҳоро барои ироаи ҳисоботи бар дурӯғ ҷанҷол кардам, вале агар касе аз онҳоро таъхир карда бошам, бигзор маро ба додгоҳ бикашанд, афзуд ӯ.